Қалби муниб дорем дар Қуръон. Қалби чӣ муниб? Дар ҷиноят буд, дар гуноҳ буд, намедонист, дар камбутиҳои зиёд буд, аммо бозгашт кард. Қалби муниб. Ин ба сӯи Худо мебиё. Дар ҳамин ҷа кадомон бегуноҳем? Ҳамон як гуноҳ кардагем. Хушо ба ҳоли инсоне ки ба сӯи Худо мебиёянд, қалбҳои муниб доранд, аз кардагиҳо пушаймонӣ мекунанд, ин хел маҷлисҳо мешинанд, меомӯзанд, зону мезананд, барномаҳоро рост мекунанд. Вақте Худованд ҳазрати Одам алайҳиссалоту вассалома халқ мекунад, номи ҳазрати Одам алайҳиссалоту вассалома лақабаш Сафӣ мемонад, баргузидаи Худо. Баъд вақте одам лағжиш мекунад, тавбаша Худо қабул мекунад, номи одама Парвардигор баъд аз ӯ вақте тавба қабул мешавад, мегӯяд фаҷтабоҳу. Инамина якум Сафӣ буда, дуюм Муҷтабо буда номаш. Аввал баргузидаи Худо, ай 18 000 олам Худо ҷудо кард одама, баъди гуноҳ карда, тавба карда, лағжиш карда, Худо тавбаи одама қабул кард. Вақте замин омад, Худо номи ҳазрати одама Муҷтабо монд, яъне ки эй одам, ту фақат аз манӣ. Одам пешаи тавба бузург буда ё баъди тавба? Баъди тавба мо ай Худо шудем. Алҳамдулилла, ҳар касое бозгашт мекунанд, аз гуноҳҳо тавба мекунанд, бозгашти ба Худо мекунанд, ино ай Худоҳанд. Фаштабоҳу, Парвардигор инҳоро ҷудо кард ба сӯи худаш. Одам ай Худо будааст. Барои анами мо шукр кунем ин шиштаномона, ин маҷлисомона, ки дар ин ҷа бисёри корҳои кардагиҳомона рост мекунем, бовар кунем, бисёр хумона рост мекунем. Уламо ин кирозан, ана ҳамун шоқиле ки мо девола рост мекунем, ино ҳамун шоқиланд, мемона, мо хумона рост мекунем. Бисёр ин чизи бузургай. Қалби муниб, қалбое ки ба сӯи Худо боз мегарданд, қалбое ки шикаста мешаванд, ба сӯи Худо мебиёянд. Яке аз ин қалбо мана рӯҳи Амиралмӯминин Форухи Аъзам. Ин чӣ хел як рӯҳи бузург омад, чӣ хел мақом ёфт, мартабат ёфт. Барои ана ҳамин ҳар инсоне ки гуноҳ кардагиаст, баъди ин тавба мекунад, бозгашти ба Худо мекунад, ира нағзоне ки фаҷтабоҳу. Иними оят ҳамиам дахолат дорад, ки ин одами худоия. Ина Парвардигор мебахшаша, Парвардигор иззатш метия, Парвардигор мақомуш метия, Парвардигор мартабаш метия бо вуҷуди бозгаштан. Ҳадисҳои фаровон дорем, ки аз ибтидои шом то бомдод, аз бомдод то шом дар роҳи раҳмат ҳуяй ҳар касе ки Худо мегуфтааст фаромӯш кардан тавбара шабона. Ин мо ман бо рӯзӯиш мекунам, рӯзона фаромӯш кардан, шабҳӯй мекунам. Аттоибу мин аззанби каман ла занба лаҳу. Ҳар касе ки бозгашт мекардай, гуноҳош пушаймонӣ мекардай, ҳамун гуноҳоша шармш меомадай, мисли ҳамине ки гуноҳ надорад, мисли ҳамине ки гуноҳ надорад. Ин маҷлисҳои сӯзондани гуноҳ. Мо қалби муниб доштем, қалби мариз доштем. Ина бибин, қалби мариз, қалби мунофиқин, қалби муниб, қалби гунаҳгорое ки мебиёянд. Ана бин, барои ҳамин мебиёянд, ба сӯи Худо мебиёянд. Хеле инсонҳоят мақсад лозиме дар инсоният, ки ин маҷлисҳоро, ин шиштаномона бародаро қадр кунанд. Дар инҷа чандин қалбо ба сӯи Худо мебиёянд. Ана ки яке аз ҳамин достонҳоша аз ҳазрати Юсуф алайҳиссалоту вассалом суҳбат мекунем. Ба назди чоҳ буде роҳи манзил, ба назди чоҳ буди роҳи манзил, фаромад корвон бо ҷамъи маҳмил. Ба ногаҳ чашми Юсуф буда дар хоб, фурӯ шуд далу дар чоҳ аз бари об. Як чами хел чоҳи калоне буд, ки ровиҳои тафсир овардиянд, аз хонаи Яъқуби набӣ 12 фарсах дур будай. Як фарсах агар 4 километр боша, чорро ба 12 зарб занем, чанд қадар дароз будай. Анами қадар чои дароз буд. Мега, дар ҳамуҷа ҳазрати Юсуфа партофтанд. Корвони ҳамута мегузашт, гуфтанд ки биё ҳамита гузарем, як манзиле ҳаст ҳамиҷа, чоҳ. Корвон ҳами чоҳда фуромад. Ҳазрати Юсуф алайҳиссалоту вассалом дар чоҳ хоб буданд. Мега, яке дар ҳолати хоб буданшонда, мега, ки сатили ҳамун об, мега, дуруни чоҳда хам шуд. Ба хобаш гуфт: шахсе гиру маҳкам шавӣ, то фориғ аз ин зулмату ғам шуда. Бедор бигирифт аз танобаш, гумон ӯ ки пур шуд зарфи обаш. Азат хобу дар хоби малакутӣ ки Ӯ малоики илоҳӣ буд. Гуфт: акнун поёни ғаму андӯҳ фаро расид. Акнун ҳар чиза, бародаро, саршавияю ҳар чиза нестшавия. Чӣ гуна ки соҳибои адабиёт мебиёранд: لكل شيء بداية ونهاية. Ҳар чиз саршавӣ дошта, ҳар чи нестшавӣ дошта. Акнун ғами дачо ҳам тамом шуд. Гуфт: хе, акнун таноба қаб мебуроӣ, акнун таноба қаб ту ба берун аз ин ғамо халос мешӣ. Шуда бедор, бигирифт аз танобаш, гумон ӯ ки пур шуд аз зарфи обаш. Кашида дид як маҳваш ғуломе, чу моҳи Бадр афтода ба доме. Гумон кард сатил пардоги, сатилим пур шуд. Ҳамин сатила кашидан баровар, дид ки як писарбача ранги моҳтоб зебо, мақал хушрӯ вай, мега, айми дуруни чоҳ буромад. Мега, ҳама ҳайрон шуданд, ин малоик боша. Ҳатто ки соҳибои таърих менависанд, мега, дидан баробард, мега, ҳама ҳайрон шуданд, мета назар кардан ки кӯдак кия иқа зебо. Баъда, мега, вақте буромад, ҳайрон шуданд ки моҳи Бадр моҳи ҳастаги моҳи шаби 14 борин афтод дар доми мо, гуфта, ҳама, мега, гирд карданд. Зи шодӣ дод ёронро башорат, зи хурсандӣ ба якдигар ишорат. Дар ин ҳангома ихвон гашту пайдо, бигуфтанд: ин ғуломи мост, бин мо. Вақте шодӣ мекарданд ки дастоварди бузург, ки ҳамин ҳангомда, мега, бародарош пайдо шудан, ҳамаш давидан омаданд ки ғуломи мо ай, хушрӯ моро нигоҳ кунӣ, ин гиреспон ҳай, гуфта, иғворо сар карданд. Гурезе одате дорад, гурезад, майи ҷоми вафо доим бирезад. Аз ин иллат каму арзон фурӯшем, ту Азроил намои ҷон фурӯше. Бисёр ғуломи гирезу бемаъния, гуфт, фақат вафоро мешкана, мо ира фурӯхтанием. Агар хоҳӣ, гуфт, ина мо мефурӯшемш, агар шумо ира харанда боше. Ба ҳаждано сара дирҳам баҳо шуд, харидорон ғариқи кимиё шуд. Барои уштуре карда савораш, равон шуд корвон бар пушт бораш. Ба 18 дирҳам фурӯхтанша, аммо надонистем ки ба и 18 дирҳам чӣ харидан. Во харидоро баъди харидани Юсуф ғарқи кимиё шуданд. Баъзе ҳолатҳо, азизо, бисёр имконият пинҳон мебиё пеши мо, дармона тақтақ мекунад. Мо ба андак кор, ба нами 18 дирҳам бин ки чӣ рай даст метиҳем ва ё ба 18 дирҳам миги чӣ мехарам. Ғариқи кимиё шуданд, ғариқи раҳмат шуданд. Мега, онҳо гирифтан дар шутур ҳазрати Юсуфа сувор кардан, мега, ӯ ҳаракат кардан бурданша, мега, акнун ба сӯи Миср. Ба гӯристони Канъон шуд баробар, ба ногаҳ дида Юсуф қабри модар. Ба гӯристони Канъон шуд баробар, ба ногаҳ дида Юсуф қабри модар. Дили ғамгинаш аз андӯҳ бигдохт, ба рӯи хоки ӯ худро биандохт. Вақте ки ба параи Канъон мегузаштанд, дар ин ҳангом ҳазрати Юсуф алайҳиссалоту вассалом яке дид ки гӯри модараш тоф. Мега, аз ҳама болои шутур фуромада, худша, мега, болои гӯри модарашта партофт ки модар, акнун ман тура алвидо мега, мана мебарам, ман рафтаестам, мара мебаранд. Мега, қабри модарша қабид, гирья дошт. Мега, ҳама ҳолати гирья карданда ба гӯристони Канъон шуд баробар, ба ногаҳ дида Юсуф қабри модар. Дили ғамгинаш аз андӯҳ бигдохт, ба рӯи хоки ӯ худро биандохт. Бидидандаш ки Юсуф дар шутур нест, садаф холӣ равон бекору дур нест. Ҳама гуфтанду сидқ омад гурезаш, ки кард инҷо ба кори мо ситезаш. Гуфтан, рост мега, ин ғуломи гирез будай, ҳатман ковешам. Дар ҳол, мега, кову чови, мега, ҳазрати Юсуф сар шуд. Мега, ӯ ҳамон атрофа, мега, корвониён чӣ кор карданд? Дар ҷустуҷӯи Юсуф ҳаракат кардану кофтанша. Ҳама шуд дар суроғу ҷустуҷӯяш, задан чун гурбаи саёду бӯяш. Бидидандаш ба гӯре карда оғӯш. Сиришк аз чашмаи чашмаш зади ҷӯш. Омаданд, ки як гуре дар ҳамуҷа мондагӣ, дар атрофи гур мега қучоқ кардаги гураву зор зор гирья дорад дар болои гур. Яке зад силаи нога бар изораш, ба дард омад дили ҳузну фигораш. Бишуд торик нога рӯзи равшан, чу тӯфон тунд боде ваҳми мурдан. Аз барои беодобӣ гуфта, яке аз ҳамун инсонҳое, ки дар корвон мега нигаҳбонӣ мекард, як сила, як шапотии сахт дар чеҳраи ҳазрат зад. Мега, ки ҳамин ҳолат аз ғам мега дилш ларзид. Ҳамин ҳолат мега рӯзи равшан мега торик шуд, тӯфоне хест, ки ҳама гумон кард, ки марг омад. Вақте ки як шапалоқ ҳазрати Юсуфа заданда, мега ҳамин хел дунё дар минтақаи Канъон мега торик омад. Осмони мега равшан мега ба абру ба шамол мубаддал шуд. Ҳамин хел дар ларза мега омад, ки тамоми мега ҳолат ҳама ваҳми мурдан карданд. Шутур бар хар заду хар зад ба уст, астар шуда ҳоли ҳама вайрону абтар. Ҳама омад ба Юсуф узру хоҳӣ, надоматҳову тавба аз гуноҳӣ. Вақте ин неъмата дидан, мега, баъд хай мӯъҷизаҳо фаровон ҳазрат дидан, баъд озу омадан, мега пеш бисёр узрхоҳиҳо кардан, бисёр гирья кардан, ки моро бахш, ки мо ҳамин неъматҳоро дидем. Барои ҳаматон аз қиссаҳош бисёр ривоятҳо маълум аст. Ҳама омад ба Юсуф узру хоҳӣ, надоматҳову тавба аз гуноҳӣ. Гирифт он тунду боди сахту ором, бишуд рӯзи сафед он зулмату шом. Ором гирифт тӯфон. Ҳама донист Юсуфро мукаррам, шумориданд аз худ ҳо муқаддам. Дили марди худо хуни ҷигар шуд, ба ҳар қавми ҷаҳон зеру забар шуд. Ҳазрат моро насиҳат мекунад, ки агар дили марди худо ранҷа, агар дили дӯстои худо мега дар ранҷиш дуроянд, дар тапиш дуроянд, Парвардигор ин замину осмону ин замина меларзонад, ин замина вайрон мекунад. Ҳар қавме расво шуд, ҳар мардуме расво шуд, ҳар минтақаеро Парвардигор азоби итоб кард, решаш мега, бародаро, аз дили дӯстои худоро ғам доданай. Ҳатто ки ҳамамон медонем ривоята, ки соҳиби сири Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам, ҳамамон медонем, ки ҳазрати Ҳузайфа соҳиби сири Расули Акрам буданд саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ҷаноб пайғамбар рӯйхати мунофиқоро дар Ҳузайфа дода буданд. Ҳатто ҳазрати Умар разиаллоҳу таоло ан дар замони халифагишон мега, ҳар ҷанозае ки Ҳузайфа мерафт, ман мерафтам, ҳар ҷанозае ки Ҳузайфа намерафт, ман намерафтам. Чанд бор қабидагӣ ҳастаму қасамаш додагӣ, Ҳузайфа дар ҳамун маҷлисе, ки ҳазрат гуфтанд номи мунофиқоро, мана гирифт ё не? Яъне ки чӣ қадар метарсиданд, бо вуҷуде ки аз забони Расул 10 тан ёри биҳиштӣ шуданда тасдиқ шудага, ки ҳазрати Умар баъди Абубакр ҷаннатиянд. Ҳар яке мо ҳам бояд аз ин умед кунем, аз раҳматаш ва ай ғазаби Худо ҳам тарсем. Мо як қалб дорем. Дар Қуръон рӯҳ, рӯҳи бемор буда, мунофиқ будааст. Мунофиқо рӯҳошон беморанд. Дар куҷое ки шумо мебинед, мусулмонон азоб мекашанд, ҷомеаҳои мусулмонон азоб мекашанд, ҳамаш ай дасти мунофиқо. Мунофиқ на яҳудияй, на масеҳӣ, мунофиқ ай мусулмони худмонай. Дар қабристонмон гур меша, дар сафи намозмон места, дар атрофи хонаи Худо чарх мезана, шаҳри пайғамбар Мадинаи Мунаввара мерава, қатимон мебиёя мешина, набин, қатимон мебиёя мешина, ай духтармон мегира, духтарша мегирем, мо намешиносем. Барои ана ҳамин бинем, ки дар як гарданбанди Оишаи Сидиқа гум шудан мунофиқин чӣ хелӣ карданд. Ҳадисул ифк, яъне сухани туҳмату сухани дуруғу суҳбате ки сухане ки дар гардани Оишаи модармон партофтанд, ки Оиша зино карда, бо вуҷуде ки бо Расулам, Паёмбари Акрама мебинанд, бо ҳазрат мешинанд. Барои ҳамин ҳамеша алҳазар, алҳазар аз ин хислати бади нифоқ. Беҳад, беҳад. Дар куҷое ки мо бо чашми сар мегӯм, ҷомеаҳоро дидем, бародароро дидем, ҳар ҳолатда аз ин ахлоқи разилае, ки байни мусулмонода ҷория, ай саратона гандай, ай касали рага гандаи нифоқай. Ҳазрати Амиралмуъминин Ҳазрати Умар ибни Хаттобо пурсида будиянд дар чандин баромадо, ман гуфтагӣ будем, ки мақсад баромадо монда, яъне ки нифоқ чия? Ҳазрат ки нофақа гуфтани ҷондоре дар араб будай, номаш нофақа будааст. Ӯ чӣ кор мекарда? Як хона доштаю чанд дарвоза дошта, гоҳе аюҷа калла мебуроварда, гоҳе аиҷа. Хонаш ду раҳ дошта, аммо як мақсад дошта. Ҳамира нофақа гуфт. Нифоқ ҳамуро мегӯянд. Инсонҳое ҳастанд, ки ҳар рӯз ба як либос пеши мо мебиёянд, бо як забонҳои гуногун мебиёянд, бо чеҳраҳои гуногун мебиёянд, лекин ира нағзонем, бародар, мақсади ваи дигар чия? Мухлис нестанд дар шариати мо. 16 оят пайи ҳам дар сураи Бақара барои чӣ мебиё? Барои мунофиқин мебиё. Мо дар Қуръон панҷ намуди шайтон дорем, ки вай айми ҷинси моҳан, қати моҳан, одаман, шайтонан, ботилкоран, аз раҳмат дуран, нороман, ром намешаванд. Якумш киё будастиянд? Якумш мунофиқин ҳастае, ки Аллоҳ ҷалла ваало шаънуҳу дар сураи Бақара وإذا خلوا إلى شياطينهم, Худо шайтоншон мега. Ина бинда, мешинанд, қати мо суҳбат мекунанд, хеле гап мезананд, вақте хилбат мераванд, қати шайтоношон бо маслиҳат мекунанд. وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم, мо қати шумоем, мега, мо қати шумоем. Барои ҳамин бисёр аз ахлоқҳои бемаънӣ, аз қалбҳои бемаънӣ, аз рӯҳҳое ки маризанд ва касаланд, онҳо бемор. Ҳамин мунофиқ мардум бемори рӯҳӣ будааст. Дар ҳар ҷо, дар ҳар макон шиштем, бародаро, кӯшиш кунем, ки аз ислоҳ шудан аз нифоқ, аз ҳамин амалҳо оҳиста оҳиста агар бошем, буроем. Нур ало нура. Набошад, ҷаҳаннам чанд қадар бузургу калону табақа дорад, дар ҳамаи табақаш мунофиқ месӯзад. Аз ҳамон имону ихлосу амале, ки барои мо додӣ, Парвардигоро, оҷизона дуоталабем барои ҳар якмон, ки Худоё, ҳамина солим ва саломат ба пардаи хок бурдан дар ҳар якти моро насиб рӯзӣ гардон. Ва ин имоне, ки чӣ як неъматҳои бузург бо забони Қуръону бо забони ҳазрати Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам ваъдаҳо додӣ барои аҳли имон, ҳатто ки ба андозаи як донаи арзану як донаи гандум буданшам Пайғамбар васф кард, ки ҳамиқа боша, шумо дар ҷаҳаннам абадӣ намемонед, ҳамиқашам боша, ба шафоати ман бонасиб меше. Чӣ як неъмату чӣ як бузургай бузургие ҳаст. Ҳамин қадар имоне, ки ҳаст, ба ҳама андозаам боша, аз ту умед дорем, Парвардигоро, зарфи ҳамура, шишаи ҳамура барои мо нигаҳбон шуданша насибу рӯзӣ гардон. Хушо ба ҳоли инсоне, ки ба як қалби поку ба як қалби салим пеши Парвардигор мераванд. Мо дар Қуръон чанд намуди қалб дорем. Як қалб ҳаст мариз, في قلوبهم مرض. Қалб аслан дар инҷа рӯҳ, баъзе рӯҳҳо касал мешаванд, хусусан рӯҳи мунофиқо бемор будааст. Мунофиқо бемори рӯҳӣ будиянд. Ман ҳамин мунофиқ бемори рӯҳӣ будааст. Ҳар боре ки аҳли имонро медидиянд, пешравии дина медидиянд, пешравии Қуръонро медидиянд, пешравии мусулмононро медидиянд, рӯҳакӣ механдидиянд, ихлос накарда, дурунакӣ зиқ мешидиянд, бад медидиянд дурунакӣ. Барои ҳамин Худованд дар сураи Бақара дар панҷ ояти аввалуш аҳли фалоҳа гуфтааст: أولئك هم المفلحون, аҳли наҷот. Ҳар касе ки дар аспи ҳидоят сувор шудагиай, ӯ наҷот ёфтагия, дар панҷ ояи сураи Бақара маълумай. Баъд аз ӯ Парвардигор дар се оят бехудоҳоро гуфтай, баъд аз ӯ дар 16 оят пайи ҳам мунофиқҳоро гуфтааст. Барои ҳамин чӣ қадар мо бояд аз амали нифоқ тарсем. Ҳар як мусулмон бояд аз нифоқ тарса. Нифоқа ҳазрати Абдулло ибни Умар ҳамин хел тафсир кардагӣ будастиянд, ки كالنملة الصغيرة гуфтиянд, мисли як мурчааки майдай, ки шумо дар гармӣ ҳамуро хушк куне, баъд аз ӯ дар торикӣ ҳамуро майда куне, буроре дар берун партои, майдаҳои ҳам мурчаро талқонша меёбе. Гуфтанд, на, гуфтанд, нифоқ ҳамин хел дар имон пайдо мешавад, ки намефаҳмӣ, хиёле мекунӣ хеле инсони хубум ай нуқтаи назари худ.